ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони гиромӣ қадр. Бародарои азиз, касед ки подписатсия накардаи бародари азизати хоҳиш хиди ҳозир кнопкаи сир хабҷиқ як дона лайк да бизан. Рақамое ки дар рӯи экран мебинед метавонед эълонотонро равон кунед. мо кӯшиш мекунем навори ояндада чӣ эълоне дорен, мошина, хона, ягон ҳайвона, чизе ки бошад метавонед равон кунед. Бародарои азиз, мо кӯшиш мекунем эълон давонем. Врато илтимос та охира навора тамошо кунед. Мошинои мехусаги шуморо пешниҳод кардем ва бародарое ки равон карда буданд мошинора, ҳаваи мошиноай беҳтарин навораи хоҳиш мекунам то охиша тамошо кунем. Шер бачаҳо лайкҳоро ҳатман мегузорем, подписатсияро фаромӯш намекунем. Бародарони азиз, мо навора шурӯъ мекунем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳар як инсон лайкҳои худро дариқ надорен. Як мошини пурши Opel Astra J бисёр дархост мекунем. Opel Astra J дар кузови универсал. соли барориши мошин соли 1998 май, объем мотораш 1.6, ҳам бензин ҳам газ дорад. мошин коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстони гиромӣ 38000 сомонаш мегӯяд ки 230000 рубли урус мешавад. ва соҳиби мошин қайд кард ки ҳолаташ хубай, коробка, ходовой, мотор ҳамаш хуб мебошад. рақамош дар рӯи экрани шумо. касе ки хоҳиш доред метавонед занг занед, маълумотош шайхишон дастрас дидем. Бародарои азиз, бисёртон фикр мекунед ин канали главни монад, не канали ДМ монад. илтимос бисёртон подписатсия кардинесин. аз шумо ман хоҳиш кардасам, беҳад хоҳиш калон ҳама каса подписатсия кунед. чӣ мошини мехоҳед, мо кӯшиш мекунем бари шумо пешниҳод кунем. бачаҳо навори идома дора. бо мегзарем ба мошини навбатӣ. лайкҳоро ҳатман монед. Opel Astra J дига дар кузови седан ай мошин. соли 99 май, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. 36000 сомон шуд тест кардед, 106000 рубли урус мешавад. ҳолатша беҳтарин қайд кардагия бародарои азиз, фавран фурӯхта мешавад. қайд кардагия соҳиби мошин. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст. бародаро касе ки харидорӣ метавонед хиди ҳозир занг бизан, қатъиш суҳбат кун. маълумотои бештара аз хишон бо дастрас кунед. бародарои азиз, навор идома дора. мошини навбатии BMW тройка мебошад ки соли барориши соли 1994 май, объем мотораш 1.8, дар каметар аз шумо дархост кардем. мо бартон пешниҳод кардем. сӯзишвориш бензин, газа, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 16000 сомон наршафта ки 97000 рубли урус мешавад. ва бародаро соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хубай, состоянияш хубай, ҳама наворотош кор мекунад, салонаш латай, ҳуҷҷат ҳам дора, состоянияш хубай, фавран фурӯхта мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастанд. касе ки харидори бародари азиз муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худашон дастрас кунед. хуб, навора идома метаҳем. шерои нар аз шумо илтимос хоҳиш мекунам, хеле бисёр зора накардам ягон бор. аз шумо хоҳиш, ҳама каса ин каналда подписатсия кунед. Daewoo Nexi мошини навбатӣ, соли бароришиш соли 1996 май, объем мотораш 1.6 бародарои азиз, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаи мошин механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бародарои азиз, 12000 сомонаш мегӯяд ки 72000 рубли урус мешавад. мошин бародарои азиз, соҳиби мошин қайд кард ки задагӣ, пӯстагӣ, бридагӣ, рехтагӣ умуман надорад, ягон камони надорад, стойкаҳош ҳам навай. ҳолати мошин бад нест. қайд кард. рақамоша дар рӯи экрани шумо мондагиян. бародаро муроҷиат кунед ва маълумоти бештара дарёфт кунед. хуб, шербачаҳо, навор идома дора. мошини навбатии Daewoo Leganza ки соли барориши соли 1997 мебошад. объем мотор 1.8, ҳам бензин ҳам газ, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бародарои азиз, 15000 сомонаш мегӯяд ки 91000 рубли урус мешавад. ва бародарои азиз, соҳиби мошин қайд кард ки ҳолаташ хубай, мотор, коробка ҳамаш соз. гуфтагия ки мотор умуман дуд намекунад, масла ҳам намехӯрад. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед хиди ҳозир занг бизанед. шербачаҳо, баҳри шумо пешниҳод мекунем Daewoo Ticora ки соли барориши мошин соли 99 дар комментариям бисёр дархост кардем.
объёмаш як бардор азиз ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. Коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. Мошин дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. 8000 сомон гуфтааст ки 48000 рубли русӣ мешавад. бозам савдо мешавад. Гуфта ҳолатша бисёр маълумот надода, ки танҳо гуфта ки ҳолаташ хуб аст. Рақамош дар рӯи экран нархшам ба фикр нархи хуб аст. Иминои бо дар Турсунзода яъне Регарда ин нархҳо беҳад хуб аст. Барои ки хитоб бисёртон медонем ҳамин мошинро танҳо дар Регар мебинем. метавонед занг занед муроҷиат кунед, гапа бисёр намекунем. братои нар баъри шумо пешниҳод мекунем ин мошини сервис кардам ваз 21099 соли барошиш соли 2000 объём моториш 1.5 танҳо сӯзишвориш бензин коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 1000 сомонаш мегӯяд ки 54000 рубли русӣ мешавад. ва бародарои азиз соҳиби мошин бо диққат гӯш кунед. қайд карда ки мошин ягон проблема надорад. моторош ба наздикии поли нав кардаги моторш умуман дуд намекунад. задагӣ пусидагӣ даридагӣ умуман нест. магнитофонош гарини система музикаш беҳад меҳнат кардаги рақамошон дар рӯи экран. хулоси гап гуфтад ки мошин конкретни ва соҳиби конкретниро интизор, яъне ки харидори конкретни занг занад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед хеле озир занг занед ва маълумоти бештар дарёфт кунед. братои нар аз шумо хоҳиши тиллоӣ дорам. ҳар як инсон ҳама каса подписатсия мекунем. бо мегзарем ба мошини навбатӣ Daewoo Nexi солиш соли 96 братонои нар. объём моториш 1.6. сӯзишвориш танҳо бензин коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин дар шаҳринав қарор дорад. ноҳияи шаҳринав бахшиш 20000 сомонаш гуфтааст ки 121000 рубли русӣ мешавад. ва бародарои азиз касе ки харидорин намеяд кара занг бизанен хатиш суҳбат кунед. мошинша беҳад таъриф кардаги беҳад меҳнати бисёр кардаги қайд кардаги соҳиби ҳамин мошин номерош дар WhatsApp ҳастак. ҳар яктатон занг занед ва маълумотро пешниҳод кунед. навори дома дора бародарои азиз шумо метавонед эълонотонро равон кунед. агам яко мошини навбатиян як кат равон карда Mercedes Benz C-класс мебошад. сечкои простоя соли 93 бародарои азиз. объём моториш 1.8. сӯзишвориш ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ беҳтарин қарор дорад бигем. дар шаҳри Душанбе мошин қарор дорад бародарои азиз. 40000 сомонаш мегӯяд ки 243000 рубли русӣ мешавад. ва савдо карда мешавад. яъне ҳолаташа ба дараҷаи олиш таъриф кардагиан беҳад состоянияш хуб аст. гуфтаи соҳиби мошина танҳо харидори конкрет занг бизанад. бародарои азиз касе ки Mercedes харе як бор ҳам якада муроҷиат кунед. як бор занг занед интересоват кунед. бо ҳамаи маълумоташа мета ҳолаташи гарени хуб аст. як бор хеле озир занг бизанед. касе ки мошин хари бо ягон савдои хубам карда мешавад. хуб бародарои азиз дар зери комментария якчанд бародаран нависта буданд ки мототсикл монд ва ина мо фурсат расид мо дар равон кардан бартон пешниҳод кардем. ята мототсикла бартон пешниҳод мекунем ки солиш соли 2019 навай бигем кана нест. пробеги 6000 состоянияш беҳад хуб аст. дар вилояти Хатлон ноҳияи 5 бародарои азиз 11000 сомонаш мегӯяд ки 66000 рубли мешавад. хеле мегириш дигар ҳай мекунӣ. ягон камбудӣ надорад. номер помера машина десен ки ҳастан. хулоси гап бе камбудӣ ҳамин касе ки харидори бародари азиз як бор номерош ҳастан метавонӣ занг бизанӣ бо маълумота пешниҳод кунӣ. дастрас бачаҳо аз шумо хоҳиш илтимос ҳама каса подписатсия кунед. ҳамин канали навмона активаш камтар систем Mercedes Benz C-класс яъне сечкои объёмни бародарои азиз. соли 98. объём моториш 1.8. сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати аҷоибот қарор дорад. брати нар мошин дар шаҳри бохтар яъне Қурғонтепа қарор дорад. нархаш 65000 сомон мегӯяд ки 394000 рубли русӣ ба қирби ҳозира мешавад. соҳиби мошин бародаро қайд карда ки беҳад состоянияш хеле нағза кондитсионер ях ба тамоми санъаташ 1 сола таъмировка 1 сола ҳуҷҷат. бародарои азиз соҳиби мошин гуфтагия ки касе ки мошин дорад барои алиш кардан вариантотонро пешниҳод кунед. агар мошини қимат бошад болои пул метавон. мошине ки дар Россия ҳам бошад мешавад. мисол гап мошини Toyotаро ба Россия иваз карданам бихоҳен мешавад. ягон касе дошта бошад Россияда Kia Rio Hyundai Solaris бошад бо вариантҳои беҳтаринан ё қайд кардан метавонед бародаро касе ки мошин дорад мисол гап қатиш занг бизанед я бор ҳам суҳбат чунин вариантотонро пешниҳод кунед. харидорам бошен занг бизанед бо муомила дорад.
باید چیزی گان گفتن اون ابراتوی نرکی نومروشان توفا میتا برادرای عزیز ای شما خواهش میکنم همه کسا подписаться کنین التماس طلوعی братаnon нигоҳ кунед зинда ва сарбаланд бошед. дар инҷа навори мо ба поён мерасад. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо дар WhatsApp метавонед мошинаҳои эълону чизе ки дар эълон мондарин фарҳад чизе ки дорем шумо ашёе чизе ки боша метавонед равон кунед. мо кӯшиш мекунем навори оянда дар реклама гузорем. худованд нигаҳбон. зинда ва сарбаланд.